Ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои YouTube канали Маъмур Азия. Имрӯз мана ба шумо гӯҳҳои гӯсаладори фурӯшӣ айхона навор кардастем. Айхонадон яъне тамошо кунед. Якчандта гӯҳ, ҳамаш гӯҳҳои хубанд, худшон ҷӯшида, ҳамаш аз санҷиш гузашта. Як гӯҳҳои ёшанд, дутаи, сетаи ё дуюм ё сеюм ҳам хеле ай 10 литр боло шир доранд. 13 литр, 14 литр то 16 литр. Ҳоли бо ҳамаша мебинед навбат ба навбат. Хоб гӯҳҳо қарор доранд ҳамаш дар Қурғонтепа шаҳри Бухтар, ҳамин тарафҳои Нехида. Даставкаш ҳаст ҳам Ҳоҷи Шарифта, ай любой район мошин меояд, ҳавай қати роӣ мекунанд, ҷои дар кор бошад. Рақами телефон ҳаст, нархошона гуфтагием. Гӯҳҳо ҳамаш гӯҳҳои гарантиниянд. Фақат видеоро то охир тамошо кунед. Най гӯҳи гӯсоладор 15 литр ширда гарантия. Якм зой 15 литр шир. Гӯсолаш муддаҳай. Нархаш 20,000 бо савдо мешавад. Рақами телефон дар рӯи экран. Гӯҳи аҳлаям пародои ала. Беҳад гӯҳи ала ҳичи намегам. Масъалаи задан ҳамаша гарантия. Чорни пиёз. Хоб гӯҳи гӯсоладори фурӯшӣ сеимзойд гӯсолаш буқача 13 литр шир дорад. Нарх чанда якам? 16,000. Муомила дора бо? Муомила дора бо? Дастав ҳамид любой ҷо роӣ мекунад. Ҳоҷи Шарифта любой район меояд, мошин авай қати роӣ мекунад. Любой точка. Гӯсолаш буқача зур мешавад иншоаллоҳ. Буқачаш пахни зур. 13 литр шир. Нагов ай қафош. Гӯҳи бузбалаи созай. Ишам гӯҳи гӯсоладор. Шам сеимзойд гӯсолаш ғуноҷин 13 литр шир гаранти зиёдтар метия. Ҳамин гап дар хӯрок шайхшро нигоҳ кунем. Гӯҳҳо дар Қурғонтепа бо даставкам доранд. Роӣ мекунанд хулас. Ира нархш чанд қайба? И 17,000. Иш 17,000. Бо савдо мешавад. Занг зада пурсида мегиред. Молҳо қарор доранд дар Қурғонтепа. Онай гӯҳ боша буғыз будаю чандум дар шикамаш? Ишкамдаги сеюм мешавад. Сеюм мешавад. Дута гӯсола кардаги аст, сеюмаш дар шикам шавад. Ай 8 моҳ гузашта, буғзиш уже сари сина. Ба қарибӣ гӯсола мекунад. Ин нархш чанд пулай ба? 20,000 ай нархаш. Бо савдо мешавад. Занг мезанед, савдо мекунед. Иш гӯсола дора, а? Анам гӯсола надоштагиш анам навзоида гӯсолаш му. Иш шир дора. Чанд қа шир дора и? И ҳозираш дахилам 13 14 та ҷудеснам 13 та гарантия. 13 литр гаранти шир дора. Гӯсолаш короче нобудшидай. Гӯсола доштаи чандамш буд? Дуюм гӯсолаш буд. Рости гап ҷиқид гов, я гов ҷиқид ҳам хеле шида. Лекин гӯҳи аҳлай. Гӯҳда гарантия. Нархш чанд пулай ира? И бегӯсолаш 17,000 бо савдо. Бегӯсолай 17,000 савдо мешавад. 13-14 литр шир дора. 13 литрда гарантия. Наиш боша гӯҳи симентал
Чандум шад дашкамаш? Duyumuz. Дуюмаш дашкамаш якта гусола кардаги ай. Панҷмуа буғуз. Ширша чанқа гуфти акан? 8 литр шир дора ози. Дан ниврема 8 литр шир дора. Дуюм гусолаш даршкамаш. нархи сементал боша 20 000 будааст. Савдо мешавам бо. Занг мезанед савдо мекунед. Гоҳо дар Қурғонтепа шаҳри Бохтарай. Хеле